ответ додани айму бачара мехом бугум ки ягон гап нестай бачаҳо провокатору да видеошунда чиёшунда нарин. Ман открита ҳастам бачаҳое ки мераванд коршон меғалта нарин ҳам хеле одамода бисёрш фронт мекуна бисёрш чуна делавое мегира пеши ҳам хеле одамо нарин инам хеле рӯзаш мея вақташ мея дарутон мекашанд миннаттон мекунанд фарқ надорад кадом миллате пуррай бачаҳои тоҷик пуррай бачаҳои талкови дастоини да ҳамун Москва да дигар шаҳрҳои Россия ки шумо камакак ақла кор бифармонед камакак интерес кунед пурсед ҳами сразу зуртон меяд ба пеши ҳам хеле одамо мерен гардан каш мекунед чӣ мекунед имрӯз ина да публика мехеза ҳамаро пас мезана ки шумо ҳаматон тоҷикистон ба пеш мегин ба як бад барои ҳамин одамо барои ҳамун бачаҳое ки камакак ақлтона бо мекун ки бедор кунед хитона ай пеши хитон ҳамин дурӯғ рост тоҷикистон ба пеша да ҳар ҷо нагӯед тоҷикистон ба пеш гуфтан вақт дора ҷо дора я медони ҳамин пас задан айда ба худо ҳамин специально бо ҳамин да чӣ навистан ҳамун вай карданда просто айбай накунедам хеле вай вақте ки як парчама мебардорӣ вақте ки як кори хуб кардӣ як каса як ҷоз пасанд кардӣ як чӣ кардӣ хай лозунга бугӯ ин лозунга ба худо қасам ҳамин лозунга тоҷикистон ба пеша барои чӣ мо мегӯем ки барои ки як кори фахр мекардагӣ да мо бигӯем дигар ҳамин дар кадом вай фарқ надорад ба ҳамин риша монд ҳамун ҷа кишид ҳамун чӣ баъд дигар тамом мегӯй ки аки дигар ҳамаи корта буд мекунад инам хеле рӯзи соатш меяд бо даруд мекашад ман инамин рӯз биё қасам нахӯрем худаш в курсе брати мо руководство худаш Абузай Ҷандарович мара худаш занг зад ки худшам дидаи ситуатсияро марам дина дидам гуфтам ака уже чора мебинем мо уже дидеса бина бахара ба маслиҳат ба чӣ ки мақсад мо ответем мо дар любой ҷо ба пеш тоҷикистон ба пеш гуфтан мегирем ягон кас моро манъ кардам наметавонад иншоалло ҳар як миллат лозунги худша дорад мотиватсияи худша дорад мо ба пешем но то что провокаторо провокатсия мекунанд мутит мекунанд замутит мекунанд нарен илтимос мо қатъи бародаро мо главни одамои порядочниша руководстваш то президентшон қатъи рафтуомад дорем моро эҳтиром мекунанд моро тоҷик гуфта ба худо қасам мерем айбари боло мегузаронанд барое ки мо худмон ҳамин хел мондем ҳамин хел нишон додем обрӯ ҷои характер да характер ҷои номус да номус ҷои эҳтиром да эҳтиром ответ додагем як гапи главнира мегӯм да ба худо қасам беномуситона нишон натен илтимос да ҳамин сайто айрӯи як хел беномусит тамоми миллат аба дигар хел чӣ мекунанд ҳамун хел медонанд ба хиёл мекунанд ки ҳама ҳамин хеле мо тоҷикеме мо бояд ба худо қасам бояд фахр кунем лично Абузай Ҷандарович худаш мара занг зад ки ман худам под контрол мегирам бифаҳмон миллати тоҷика мардуми тоҷика ки мо якҷояем мо дӯстшон медорем мо бародар шидагием нон мешканем ҳар як шиштан монда мо лозунги худмона дорем мо намегӯем ки дигар чӣ шумо худтон дидесен алҳамдулилла 5-6 соле ки мо варзишда даромадагием фақат чизи худмона мондагием ки ба пеш не ки як хеле ҳамин мегирем специально да сайтҳои надроен гиҷо медроен ҳамда медроен хита шаш мекунӣ хита беобрӯ мекунӣ айрӯи т миллион тоҷик гап мефаҳма миллион тоҷик дар гап хабараш минусш мерава иншоалло минусш намерава не ки просто айбай
аввалаш худо моро ҳама медонанд тарбияи тоҷикия чие кие. худо хоҳад ин гапҳо ай таҳти дилай валло қасам дилам месӯзад, дилам ҷигарам месӯзад ки мо ин қадар меҳнат мекунем. ма да лично мо командаи мо да правительство да бигем корои давлат мо давлатдорӣ да кордор нестем. мо кормо фақат варзиш, парчама бардоштан, ай дастмон омодагира меҳнат кунем, хизмат кунем, номи тоҷик бихезад. ба аввалаш Аллоҳ, ба сабаби мақсад ба дуои калонтаро, ба дуои устодо, ба дуои падар модар, ба дуои ҷаноби олӣ, ба калонтарои мо, ба ҳамаи чӣ ки моро ҳам хеле имрӯз возможност додагиянд. мо ҳамирӯз қатъи мардуми чечено дружна, мирна, акаву додар. мо акаву додарем. не означает ки ҳар як хулиган қадри раҳ телефона бигирад, та онҷа бидрои ҳамуда бинависи ки фалон фалон қатъи ҳаму спорт кунӣ. ба худо қасам ҳамара шарма, ҳамаи кори ҳами ҷавонмардии характер да конса рафтанаку айб да замин мезанем да. илтимос бачаҳо, илтимос кардесам накунед. бачаҳое ки дар дуруни будка мешинед, дар ҷо ай пеши худат ҳар чӣ нанавиз, якамта фикр ки ту чӣ кор кардеси. илтимос хита фикри тоқа хита чӣ накунед. яхел ҳароми дурунсиёи бахиле ки против миллатан чиям, инам хелушнем мо сплочёнем. Так что ма барои именно ҳами мардуми ки айси ӯ бародар худаш мебинад, лично руководство под контрол гирифтагӣ, айси морам мега ма мардуми Тоҷикистона эҳтиром мекунам, чӣ мекунам, хай мега ма да бисёр хай гапҳои хича гуфтасан, не ки вай чӣ нестай. мо лично чизи худмона мемонем, принципи худмона мемонем ки барои гапи иншоалло мо да конса мерем. иминои барои ҳамин чиз мо эфир кардем. ба дастгирии бародари мо Абдузай Ҷандарович, ба руководствои калоншон, ба ҳамае ки бародаре ки мо шиштихез мекунем, рафтуомад мекунем, ҳамаш в курсиян, кора дидесан. Так что ҳаматона мардуми Тоҷикистона дӯст медорам. ба номи худо қасам ҳамаш сидқан барои миллатай, барои ватанай, барои парчамай. И также командарам ягон чиз дига интерес нестай. мо мехоҳем ки ба ҳама, не только ба ҳамон миллат, ба урусшам, ба дига миллатошам мо отношение мосоз боша, эҳтиром кунам, бидонам ки тоҷико киян характери хичона доранд, тамизи хичона доранд, ҳама тарафа мақсад плюс мон бошад. барои ҳамо аз шумо хоҳиш мекунем як бор дига ҳам хеле одамо да ҳам хеле блогерай ё худ хулиганай худ хича касе мегира намегира аҳамият надиҳем. мо отношениямон ҳама руководствоаш хати президенти клубошон хати лично худаш чечен хати мо рафта омад наздик ҳама чӣ мо мерем ҷои шитамона намеванд. тоҷик гуфта эҳтиром дар любой ҷо бишинанд таърифмон мекунанд ки ҳама тараф мақсад чи эҳтироми худмона мо дорем ва эҳтироми худмона мондагием. алҳамдулиллаҳ, худо ба шукр. барои ҳами барои як хел одамои беномуси мутилш ки фитнаандозе ки сразу мегирем видео мекунем, ҳар гапора мепартоен, хаб ягон кас хаб нестай. та якҷо медонӣ ба ин рӯзо мо чӣ корову чӣ гапо чӣ хабару мобайни тоҷику мобайни чиро дар Москва чӣ гапҳое мо ҳамаша намегӯем ку алҳамдулилла ай дастмон омодагида кадомеш ки чӣ мекунам, мо ай дастмон омодагида чандҳо хизматоро ҳам бародаро кардагиам. ай ҳаму бародари мо Абдузай Ҷандарович сар кардагӣ то дига бародарошон. мо миннат намекунем ку мо чӣ намекунем, лекин ҳамаш ай ду тарафай. мо ҳам хизмат кардесем, ӯ ҳам хизмат мекунад. нон мешканем, ӯ ҳам нон мешканад. также дар кор нестай фитнаандозӣ, ҷанг,
SMS هم در جویش تگید هر چی چیزی میفورد مینویسی در کار نیست. بیایم باز کنیم برادری کنیم همش ای پیش در تورنیرو ما رو دستگیری میکنن ما او رو دستگیری میکنیم همه تا زعیم نه نه تو که او ما قطعی حبیب کار میکنیم قطعی داغستانیوش کار میکنیم قطعی روسش که ساشا گوریانوف قطعی همه همیو قطعی ما رو سراز هم میگیرین جنگ میدوزین فتنه میاندازین همه همیو ما رو ایرو چی ناز میبینن احترام میکنن پاود مون میتن جامون میتن که بارومت کنن بچو میلیون تا ورزشگری داغستانی هم ملت خودشون ای چیچنی ای روسا که می نویسن که مرا بوی بده لیش مرا می نویسن لیش منیجری مرا می نویسن که مرا بوی بده ما برآمد کنیم لیکن وازموش ندارم ما امروز خدا با شکر جای خود ما نداریم در تورنیرو در معرکو در لوبای لیگ روسیه تاجیک میبره برآمد میکنه پرچم میبره این پروسه تاگ نیست برادران همش اول از جانب الله خودش برکت الله خودش ما را دادگی آبرو عزت خدمت خودش دادگی و با یاردم همه طرفا ای برادرش ای شای ای سنی تاجیکستان ای اوسن برای که ما باید به همه رفت آمد کنیم خیلی خیلی برادرو پانوتون بخدو یک وقتی معین یافتم من خواستم که همه را آگاه کنم که بس کنین نبارد پدش کنین هم خیلی آدم را вообще نداره این سایتشون او کیه خودش او یگم کار دستش نمیاد او یا بیشه او خیلی که نره پیش هم خیلی آدم ما همه ما برادریم سلامت باشین مالی سلام علیکم همه تون دا توکلتون بخدا